Ассалому алайкум, бародарои ҷон, ҳама каса созен, хубен, саломатитон хубай. Пешаи ҳама Худованд ҳар як шумо нигаҳбон боша ва аҳлу оилатона, асти дар зиндагӣ хортон накунад, муҳтоҷи номаҳдудтон накунад. Ва бародарои азиз, имрӯз, яъне 11 март, доллар 1091 сомон, 1000 рубл 143 сомону 50 дирам, евро 1162 сомон. Чӣ хеле гуфтам, бародаро, якдонагӣ лайка меҷиқем, ба канали мо подписаться мекунем ва видеои ҳаррӯзаро ҳама каса интизор мешем. Худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад ва аҳлу оилатон.